Салом, бинандагон, ҳаводорони шабакаи Барори Кор. Шумо қарор дорен дар канали Барори Кор. Бо имрӯза съёмкаи мо опять пеши ғарибачакҳое, ки дар квартираи мо мекунанд, ба стройка кор мекунанд. Мо мерем, агар ки фоатонам хеле видео, бачаҳо, ай любойтатон мебиёем, съёмка мекунем, хеле чақчақ мекунем. Ва агар буфоратон, инми комментария бинависем, либо инстаграм бура, дар инстаграм бинависем. Ва кадом комментария, кадом одаме ки бисёр лайк мегира ку, бисёр лайк мегирам, 1000 рубли мастон хе топ мепартомш. Чӣ мепартом? Ҳамон вақте ки бисёр комментария, лайк гирифт, скриншот ки дар инстаграма парто, ма бибинем, ки действительно бисёр лайк гирифтага, 1000 сум ошидагата. Ҳоз мо мерем пеши, намедонем ки ҷо мерем, ки бачако кор кардистан, стройка. Бирем, ай ҳолу авҳолаш хабардор шем. Хич меҳмоӣ мешо. Мардак бари чанд сол шид дами Россия зиндагӣ кардагим, иними темара найдам. Мардак бари инҷа меомада, значит, даи зала ждани ҳуй намешавад, иша завқ мезанӣ. Чой, ман нафаҳмидам. Это хок. Конечно. Точно ҳамин мардуми ғариб аст, миллионера. Хани аки ин бачако ҳар як ҷои да кор мекунанд, ки ё ба фикрам чиза. Қулаҳои баланд. На самом деле гаптон надорум, акоҳо ки дар инҷа кор мекунем, иними по-любому аймуан, иними ҳамаам ё чтобы ки, блин, гаптон надорум, ки чиста кор мекунем, ҷазир накунад. Гуфта не, молодец, марда бари. Салом алейкум. Ман ғарибам, акаҷон, якам о қори. Акы шаши метар. Ва алайкум салом. Саломат. Чӣ гапай? Чинем ҷа гон кардестем, бо тихи часто время, тихи часто кори чӣ кардестем, не? Худоро шукр. Ҳазорам шумо кида вират мекунанд хеле ҷора. Чия ҷа? Ҷа балкон. Мешавад маҳкама? Мешава мегӣ? Не, кутун бинем, кай маҳкама халқ. Скотча часпонда. Иҷа чай, инҷа чай? Инҷа. 2 моҳ меша балкон ҷа. Ина, ина, охи, ина ҷа биё, ина, охи, фортишкаи чӣ дорем, фортишкаи хеле чӣ мегӯянд? Ҳав. Инҷа просто ҳуй намекунӣ, тамошо кунӣ. Наружу тамошо мекунӣ, тамом. Барои ба ҳуй кунӣ, ба магара бо беру буроӣ. Барои мегӯем беру набуроем, ба адам беру набуро, мисол кор мерава, беру буро, агар бо кор ақиб мезанад. Акай зиёд ҳам беру нигоҳ мекунад, ки мерава, кор ақиб мезанад. Иҷа вақте ки шумо гирифтени полный вай буд, хто ҳама ҳами корро кардем? Иҷара мо гирифтем, ин балкома айнол кардем, ҳамаша кандем инора. Барои ҷа стекловат буд, ҳама ира кандем. Мисол, ира штукатур кардем, ира пенопласт задем, пенопласти панҷа. Инҷа 15 буд, паро 15 буд, канҷинем, мо панҷиш кардем, ҳама ира айсар кардем ина. Чанд қашидам ҷа кокаси? 3 моҳ шид? 2 моҳ мешавад. 2 моҳ мешавад. Чанд сол? Ана, биги, агар коре ки мо кардем, 1 моҳ 10 рӯз ё 15 рӯз, барое ки соли навшон буд, чӣ буд? Старый Новый год, Новый год шон буд. Ба ҳами я саволи сарз бутимуд да ҳами росто чанд сол шуда мерасаи, ака? Ман соли 2009 омадагиам. Москва? Москва. Баъди хизмата буд кардагӣ омадагиам. То ин ами ҳозира, шукри Алло, ягон бор патент кардагӣ нестем, фақат ба прописка омадагӣ, гости мо. Мезанӣ, мери, мезанӣ, мери. Мезанем, мерам, 3 моҳ мезанем. Хайр, бо агар шид, бо 3 моҳи дига бо кор мекунем. Ё бисмиллаҳ. Хайр, бачакои бозига, салом алейкум. Мо уже дар сари дастархони бачаҳои ғарибӣ шидем. Хайр. Чӯи меҳнаткаш. Зорама, захматкаш. Заҳматкаш. Мегӯям ку. Ака. Се қатраи назди Аллоҳ қадр дора: яке қатраи хуни қурбонӣ, яке қатраи муҷоҳиде, ки дар роҳи Аллоҳ кушта мешавад, яке қатраи, мегӯям, меҳнаткаше, ки чи мусулмоне, ки меҳнати ҳалол мекунад. Қатраҳо назди Аллоҳ қадр доранд. Биё, бисмиллоҳ. Хайр, шумо дар иштиҳои том, ака. Гармай? Намедонам, охи, бояд гарм Вроде бошад. гуфтан гармаю. Бояд гарм бошад. Бисмиллоҳ раҳмон. Хайр, шумо дар иштиҳои тому, шумо дар иштиҳои тому. Ами ман савол метавон, короткий ответин насчёт ами ғарибӣ, минусову плюсаш. Хунукиву гармиш ё ки минусо плюсаи, чӣ хеле охи? Ака, ами Феврал худаш ҳамаш минуса. Фоидаву зарар. Фоидаю зарар. Хай, ки ягон коре несте, ки мега ҳамаи кор як фоида дошта бошад, як зарарам дорад. Чӣ хеле ки о доруро мехӯри барои сардард, агар як ҷода фоида кунад сарда, бо чанд ҷои дигар зарар мекунад. Ҳамаи корам фоидау зарар дорад, охи. Хайр, ин ғарибӣ, например, чиш дида ин фора? Вори ҷои кортон гарм. Ха, ки чиш мефурам, мисол, чӣ хеле ки ай корои хумон фарқиятш дар чие, ки вақте ки меои иҷа ку, мисол, кор мекунӣ, иҷа фақат кор мекунӣ. Мисол, ҳам саҳар қати мехезем, кор, мисол, ба бегара. Нияти кору ҳами чи то бегара. Агар ҳам кор дар хумонам пура, шукри Алло, ин ки бо фарқиятш ҳамое, ки мисол дар иҷа бо чӣ хеле ки мусофир бо чанд қа чизе зиёд мешавад. Ин ҳамин фазилатҳову, мисол, хубиҳош ҳама меяд, ки мисол бо вақт хуш мешавад, бо одамои надидагиро яке мебинӣ. Мисол, ина мегем, на чанд сол надида будемшон, яке мебинишон, мисол, бо чӣ хела бо калон шидия, хела бо чӣ мекунад. Ҳа, на, ғарибӣ азобиш чия? Азобиш дар чия? Азобӣ да чия, охи? Азобӣ фақат дурия, охи, дигар ягон чи азобӣ агар нашуд, документация. Не, просто ами азоб, азоб. Одамо бисёр, ҳар одам ҳар хел азоб мекашад. Мисол, одаме ҳаста, ки айдими патент мешавад, уно дига азоб мекашад. Ҳаста, патент гирифтани метавонад. Бисёртар ами чи, ами проблема мешидага документация. Не ки ман, шукри Алло, як патента ку тасаввурот надорум, барои ягон бор патент ам накардам, па азобам накашидам, шукри Алло. Чӣ? Хай, саҳар мехезӣ, хоб мехезӣ, дар барат нестай фарзандо, папа буда. Ин чизе ки насиб буда, ки ба охири ҳол бо мо, шукри Алло, муакки меоем, мерем, бо як хело солакӣ нестам, ба чӣ хеле азоб мекашам. Ҳам дар иҷа азоб мекашам, да ҳам дар уҷа. Хеле това. Ҳаминҷара кор мекунед, ноҷае гуфтан, ки хайр, як моҳ, не, як моҳ бигем, кор кардем, як моҳ 10 рӯз, чӣ хеле ки худтон гуфтед, примерно дами моҳш плюс минус чиста чанд қа меғалтонед? Ҳак, мо договор, поэтап договор карда будем. Мисол, аку мо чӣ шид, ки пеш аз соли нав шуд, мисол, ҳамин корро гирифтем, бо баъди соли нав ҳама расценка дига шид. Мисол, қариб 4-5 ҳазор дига шид. Ана мо вақте па пол гирифтем, ҳаки арзон гирифтем. Мисол, аки бо шукри Аллоҳ, хай, бо хела кормон пеш равд, кормонам да. Охириш омадагия. Ки хай ами агар расход ам чита бурои, хай ами 100 бусу меғалтонем. 100 боло? 100 боло. Хай бо одамои бо документдору бо ваё чи хай меғалтоне 100 боло. Бих, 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 шу баъзу бихӯри, зо кажда хӯрдеси, ака. Ина салата бихӯри. Бихӯр, ту нам намехӯрӣ? Не, мо задаги сери, мо салат мехӯрем. Шукри Аллоҳ, яъне биё. Бинам. Не, рости гап, самбуса хӯрдем, канем самбуса на. Самбуса хӯрдем, ё ки хамирит бисёр. Ба да да и койка тайдум, дамҷа хо ё квартал мерем меоин? Хай ки мо ма дамҷа хо. Барои ки международный панҷум линия хеле ра дура, мисол наомадагӣ да чанд бор попытка кардем, рафтем, омадем, ки туғри намегира. Охи меё қариби кора сар мекунӣ, обед меша. Ана ба ҳар ҳафта мерам, меём охи. Рӯзои шанбе, якшанбе? Рӯзои шанбе мерам, якшанбе дам мегирем, рӯзои душанбе бо. Не, хай ки хеле ба яки чанг боша, манг боша, нест на самом деле. Тамом шуд корош, Кору ба тозагӣ рафтиса. О, ака наби насиб, иншоалло, плиткара сар мекунем, тамом дигар. Дами Россия ягон бор хали кида дағалдагӣ? Не, ягон бор на кида дағалтидагем. Хай шидагия корера ки мисол кастия кардагем, ӯ худаш ҳамун маъниш ҳамуа ки мисол ждать кардем, ки мисол пула мегирем, ҳамун чизе ки нишон додан, ҳамун кастиякои кардагии хумон хай наметавонам пула охи. Мисол, барои чи? Барои ҳам корта исправить ки пулта бигӣ, бо уда вақт мера, бо ура дар ҷои дигар да кор кунӣ. Ва хеле ки фиреб карда бошан, ягон бор ма ғалатдагӣ нестам. Аз соли 2009 дами меги Россия мерам, меём, хеле моменти зея ки ягон бор дар берун хоб шуда бошӣ, хеле ки ҳай квартира бе квартира шуда, ба ягон кас фарёд карда боша, ҷои кор телефонат набардора, зам хеле вақт ози дар момент бисёр ай. Не, ягон бор хеле шудагӣ нест. Шуда нест. Барои вақте ки то ҳамин соли То вақте ки панҷум буд, чӣ қадар берун мемонӣ натури? Вақти панҷум дар Питер, чӣ хеле ки дар Москва овощной баз буд, шавам меомадем, кайрам меомадем, дилмон пур буд. Ҳама вақт ҷо доштем, ки дар дигар ҷорам кор мекардем, меомадем, онҷо хоб мерафтем, мехӯрдем, гӯё ки чӣ мекардем, ҳама. Овощной баз. Не, иҷо дар киёне Питер да омадем. Хай, панҷум ки ҳаста, дигар бародаро ки бошад, чӣ да қадиран. Ҳаста ки яхе одам например кор фарёд мекунанд, хеле шидаги айда телефон. Ана ман дурӯғ намегӯм. Ана аки вақте ин гапа чӣ кардем, мисол, ака ҳо шид моменте ки омаданум да мисол қатъи гап задум ку ва гап задем, бояд ман дамуҷа меомадум ку пеши худ ҷои қолинда ба детали бояд меомадум. Шид ку ҳам хеле ки мисол шав ма омадам, шав вақте омадам, соат яки шав буд, чанди шав буд, тура занг задам, набардоштӣ. Яки шав. Набардоштӣ. Ба ман онро фикр кардем, ки ту бисёр вақт дар футбол будӣ ку. О, я вақте шида буд, кадом вақт гуфт, гап мезадем, мегуфтӣ ма дар футболум любой шав мисол чӣ мекунам. Ба ҳамура ба вақте аэропорт биромадам, омадам панҷум, ба телефонта бардошти, ба занг задӣ, ки занг зада будӣ. Саҳар охе. Саҳар занг задӣ, соати 8:30. Соати сими саҳар, соати 1 занг мезанӣ, одам хоб дора. Ба медонисти, ки ту омадаиста будӣ? Не, намедонисти, намедонисти. Намедонистим, не, ки Умеда ма в курсе карда будам. Ба ака Умеда занг задам. Билета якҷо гирифтӣ? Билета Тоҷикистон гирифтам. Касе барои кор нагирифтӣ билета? Не. Ба чӣ он бардум телефонта? И ой, бо соз ки саҳар занг задам. Ба ӯ кара. Ҳичи ӯ кор не кадом дар кори бачако ва касе барои кор ин занг бизан, ки телефонта любое время бардоран, марҳамат, занг бизан. Граница фоата, граница мезгари. Конечно, ман соати 1 хобум. Ба Не, ту ягон вақт хоб набудӣ соати 1. Не, яки шаб. Футбол да будӣ. Мо футбол то максимум то соати 12. Тоҷикистон рав будум, бояд амунатира медодӣ, ман соати 2 шаб оварда будӣ, барои даста ман хоб будам. Телефон ро мекардам бо чизе. Не, очки буд, чизе буд. Очки, ака, ба худо. Ман худам даст кардам, роӣ кардам, ба фикрам. Ба ма бурдум. Не, ман Я бачаи шаҳрӣ дар либосои хеле реперӣ буд, чӣ буд, роӣ карда будем, онора ма бурда будам. Не, охи, ман овардам, додум, он кас овард. Худат овардӣ. Ҳамон мисл қати гуфти, баха, по-любому хоб нестаю, безанг киштам. Барои чӣ? Барое ки мара дар аэропорт пурсидам, мисол, този чӣ хеле мегӯянд, ки ҳиҷо рафтеси, мисол, ки встречать мекунад. Ҳанами проблема шид, ки мисол 5 соат ман истодам. Дар аэропорт. Агар ту телефонта мебардоштӣ, ман ба фикр намеистодам хеле. Виноват биромадем. Ака, ман дар онҷа виноватам, ба гуфти ту. Гапа худат. Не, 100% ай. Не, ки агар ки ту, агар ту ман мегуфти ки ман виноватам намекунам, мисол. Агар шумо мегуфте, ки ба хабарат, ки ман соати 1 дар аэропорт мешавам, ман мефаҳмидум, ман, может быть, телефон намекиштам, может быть, саат. Ҳоло ма голосовойрам ҳаст дар телефон. Гуфта буд, ки ман биё. Ки о, баха, ман хелам фалон рӯз ме гуфти, майли, занг бизан. Мо шав расидем, не ки барои буромадан ана он время дер шид, ки ҳама хобдамо дига. Задержка мадержка шидай. Задержка нашид. Анеки макс буд, я видео кардем, ки гуфтем, ки дар аэропорт эҳтиёт кунен, бачакоро 5 соати қатаячик будам, иним ака буд. Ба мо ана ма пагаш дар видео кардам. Ман намедонам, ма вообще дар надоштам, ки например одаморо 5 соат, 6 соат мехапам. Анам видео кардӣ, анам бояд ту мара мегуфтӣ, ки мисол бо ма. Вақте ки шумо мара гуфте, хуб шабо ман мефаҳмондум. Вақте ки шумо гуфтем, бачаҳо мисол бо чӣ мешиданд? Ҳозир вроде созай. Ман омадум, не, ки бо одамое документ дошт. Ҳозир ҳамон хеле документ доштанд, ҳозир бо одамои патентдороро бо гардондестиянд. Барои пропискадоро, ки фақат прописка мекарданд, қабул кардестиянд, кадоме ки патент мекард, онро бо гардондестиянд. Ина хубию бадиш Россияра хеле мешавад, ки айни кор кардеси, на ки зиқ мешӣ, кор намефурад. Ака, ман дигарона намедонам, хайм вақти намозум бигзара, зиқ мешавам. Агар чизон ба ами азон намети, азон як вақт нигоҳ мекунӣ, ҳо, ба амеди азоне ки нигоҳ мекунӣ, вақти аср шида, ба он ҳолату да зиқ мешӣ. Ака, ба ман зиқе намешавам. Зиқи ма, ба фикри ма, ами 5 моҳ усу бишава, бав хеле мешавам, хеле да, иншолло, намекунам, зиқ намешавам. Ягон Наташа ҳаста, зиқ намешине? Ман чӣ хел бугум, мисол, омадагӣ да, ки мо фақат ҳамин расчёти 3 моҳа мегирем, ба ӯ хеле да, мисол, зиқам намеши, фикри дар кору дар чӣ, баъд хона гап мезанӣ ҳар рӯз, мисол. Видео вызов. Видео видео. Тағои ҷиянша мега, ки ҷиян мега, як бор хона намеёй, мега, на сол ши, чӣ ши, дига хабаргирӣ намеёй, мега. Тағоӣ мега, ози дига вақти хеле рафтан нест, видеота гирон ки. Бинам. Видео вызов, мега, ина дидуму дохили шарта инҷо ма бизанам, расход кунам, бизанам, бирам аму хонаи ту, ина дидумуд, мега, оз дигам хеле дига видео вызов. На, то истона гунахи видео вызов кадак буга. Не, як ма хеле ҳеҷ вақт плани сол намекашам. Ҳоз насиби ҷа эми ягон, ман ба ҳамин фаҳмоиш, ма где-то ягон 10 рӯза, 15 рӯза кор монда ё зиёд? Зиёд. Зиёд, як моҳ дига. Ҳамин бигем, то охирои феврал барои исту шиқатӣ. Мезанем, тамом мекунем, Тоҷикистон мерем, ягон тоҷика дига мерем кор? Ака, Тоҷикистон не, оли ба фикрам бо ягон прописка дига мекунем да, иншоалло, насиб карда бошад. Прописка хеле чизи чӣ мегӯянд, мекунанд ку, 3 моҳи дига ам хеле насиб карда бошад. Хайкози граница равирам муқаддилпурирам неста. Беғарз аз стройка, беғарз аз стройка бо чӣ кору борда машғулӣ? Чӣ кор? 10 сол зиёд чид, ки неми дига ами омаданмон фақат стройка. Фақат ам квартира ремонт кунӣ? Квартира ремонт кунӣ. Ина хая ки ӯ наомадагӣ да, қати худат омадем, кор кардем на қариби ҳамо. Ямо кор кардем? Ина кори вақти хеле ёфтем, дига буромадем, дар кор дуромадем. Агар бо ягон кори дига чӣ шавад, мисол, агар задержка ша, ягон кори дига бумерем, бо қатит кор мекунем, бо ягон дига. Кори мо ва проходной двор ном дорад. Хая ки ревакаҷон, шӯхӣ мекунам. Ин брачка мегим, дам мегирад, мери, кор мекунӣ. Ой, водитель иштагаи. Кор ҷели буромадеста, барои ки гармӣ шидеста, ами охирона феврала, баъди феврал дига коро хеле. Вроде бо ҷойда ҳами хозяине ки кор пор меова. Прораб. Прораб бо мара гуфтеста буд, ки ҷойда вроде кор гирифта, бо квартира гирифтан. Яке ба гуфти худаш 40-та квартира дора. Ами одам кофтеста буд. Хелаш мисол чи холи. Пулш хеле метиҳан, пулша соз метиҳан. Дигарона намедонам, мо пешакӣ мегирем, мо хеле чизиш намекунем. Барои мо иншолло ами як рӯз, 2 рӯз кор мекунем, ҳамун се этапе чӣ кардагиемш. Мегиренша? Ака, ҳамаша нева, поэтап. Ҳамин 2 рӯз кор мекунем, сеюм рӯз пула мегирем. 2 рӯза кортона? Не, я 100 000, я охи 100 000 охи мегирем, со қарздор мешем. Ба кор мекунем, қарзмон расчёт мешавад, бояд дуюм этапаш бо қарздор мешем ва барои ҳам дига баъд нем карота мегирид, хом меравид. Регистрация мекунед дар болои ҳамин. Вале қарздор шавӣ, кор мекунӣ охи хел. Барои ҳамин мегӯем, аки карат Шукронаи Худо. Нагирем ҳамаша. Шукронаи Худо, чанд ҷиян дорем? Чорта, аки, шукри. Чанд духтар, чандта бача? Ду духтар, ду бача. Ҳар сеш мактаб мехонам. Вай план чӣ хеле калон шаванд, ҳаминҷа биёянд, кор кунӣ? Не, Аллоҳ ҳеҷ вақт ҳеҷ кара наюраиса. То вақти унора. Ҷои вроде хай бисёримон айрӯи ҳаминҷа зиндагимон рафтеста. Иҷа ягон кори вай нест, ягон кори, бигем, грубо бигем, западлогӣ нест. Як кори западлогӣ нест, аю. Ме ки иҷа ҳеҷ кар набиёя, барои ман гуфтум. Не, мисол, аки мақсад чие, ки мақсад ки хай ки мо ами гуфти гапҳо ами чишидем, фақат ами Россияву чӣ кардем, омадем. Мактаб мехонем, то Россия барем. О, байна дипломам гирифтем, дига корам накардем, ами Россия омадем. Хай ки кор кунӣ, не, аки иншолло то вақти баёра бо доли бо ино ус меравам, ба фикрам. Ё? Россия ус меравам, ба фикрам. Барои ки то не такои не хай ки осиё ба навбата яки морам. Мақсад зиндагӣ, мақсад ӯ неста фақат коркунӣ. Мисол, зиндагӣ як чиз ихтиёр кардан, охи як чизе ки нав, бо ҳар сол навигарӣ шидеста, вале бо дами нарх навои Тоҷикистона биёд, шукри Алло, пуле ки дар инҷа, дар онҷа чӣ мекунӣ? Курси иҷара бирор, кори уҷа хумона бирор. Уҷа ҳам ки наздики чӣ, барое ки дар кор тупить мекунӣ. Барои чӣ хел тупить мекунӣ? И проблема меша, ӯ меша, хеле ба кор задержка меша. Барои он пули иҷара мисол чӣ карда наметавон. Агар не, ҳар диами як ҷавоб метавон. Барое ки шида буд моменте ки кори муҳакимо гуфта буданд, ай 10 000 боло. 10 000 сомон. 10 000 сомон боло, то 15 000 сомона меғалтонанд. Ана унҷа як мақсад ният кардем рафтан, не ки охи ба чанд корое мешавад, ки мисол ба дар уҷа худ корои худта ақиб мезанӣ, чӣ мезанӣ, рӯзи корита кам мекунӣ, чӣ мекунӣ. Иҷа ки мисол ҳамаи ҳама дури фарқ мекунад. Ҳама дури дар иҷа медонӣ, ки бояд кор кунӣ. Чӣ фарқ мекунад? Хаки иҷа ку бисёртар коригарои метро чӣ қати успеть мекунанд, чӣ мекунанд, барои ҳам корошон успеть мекунанд. Хумонда, иншолло, оли 2000 чанда метро сар шавад, насиб карда боша. 2000 чанда метро мешта боша? Аки 2000 Акун 2012. Не, шасту чанд гуфта буданд ку, барои ки оли Шасту чанд бояд чӣ шава барои ӯ. Даҳазору си да зур. Насиб. Ами ами. Троллейбусам дорем, шукрона. Конечно, эй бача, я давлатем. Ну са сафед чи дай? Хай, сини солам рафта охи, баъд сафед меша охи. Ин сар сафед шида, ришам ягон дона, ягон дона сафед шида. Дина кор каи сабдам. Я савол. 2009 гуфт ку давҷа. Додам. 2009 ҳами баъди хизмата буд кардем, бояд ҳами ягон ҷо ака уҷа дипломам, айдими дипломам будам, бояд диплом як коллеҷда мехондум, дипломам мегирифтам, дигар дипломам нагирифтам, рост омадем, омадем 2009 буд кардем, 10-да омадам, 2010, 2010 ина ҳолате шидаги, як солда се бор ма омадагӣ рафтагиам. Россия? Бисёр хеле ма омадагӣ рафтагим чанд соло, барое ки фақат меомадам, Москвада будам, фақат кормо квартира буд, ба як домера гирифта будем, метро Дубровка, ҳолиам ба ёдум аст, доми шишагӣ шида будам, хеле ба ҷош хушрӯ буд, ай метро мебуромадӣ, дом буд, ба наздик буд, ҳамонҷа 6 сол, 8 сол қариб дар онҷа будем. Анамура ма фақат меомадам. Ма барои чи ами оли бисёре мегӯям, чо патент накардӣ, патент намекунӣ? Ма ҳамунҷа сар шид патент накардани ма, барои ки фақат меомадам, 3 моҳа меомадам, меомадем, як квартира мезадам, вай буд мешид, намешид, тамом, ман мерафтам, мерафтам, 10 рӯз меистодам, ҷош омадагӣ як ҳафта истодагиам. Як рӯзи фаромӯш намешавандаи дар Тоҷикистон зиқӣ. Ҳамон рӯзе ки Пули свет нагу фақат. Не, не, пули свет не. Тоҷикистонда чӣ зиқ меши? Ягон вақт зиқ намеши. Тоҷикистонда медони рӯзи фаромӯш нашавандаи зиқӣ кадом рӯза? Бо то иҷа омадана, вақте ки мери, тез мегардӣ, меёй. Вақте мери, тез мегардӣ, меёй? Чӣ хел фаҳмид? Ман хеле як бор шидагим барои гуфтесабдум, оли бо дар байни гап леви прайваде ҳами тез мерафтем, меомадам, ба ҳамхеле як ҳолате шид ки рафтам, як ҳафта истодам, занг задам, гуфтам ки биё, срочно биё, ки кор, мисол, як квартира дигар. Ан онҷо омадам, ами таможня гузаштам, ами Тоҷикистонда, ба гуфтам, ба худам ами чизоро гуфтам, ки мара депортатсия неста, гуфтам, депортатсия кунед, гуфтам, уҷа мера мекунам. Омадам ба ҳами аэропорт, ҳами фақат гуфтам, худо депортатсия кунам, бигардонам ма. Ба маҷбур рафтед уҷа? Хеле охи, як ҳафта ноистода буд, дар байни тӯй буд, зангм задан, тӯй буд, зангм задан, ҳамун бегам бо билет гирифтагиам. Чӣ хел бигем, ака, шави аввали ҳамун шаҳр тӯй ҳамун хушрӯ гузашта ва ҳамун чи, мисол, ҳамун бега. Ту як замонда гирифти билет, омадӣ? Уҷа бо плано чанд чӣ буд охи, чанд кори дигарро бояд буд мекардем, айдим чанд кори дига мешидем, ки срочно занг задам, омадаги. Анамун рӯзе ки, мисол, ҳеҷ вақт ёдум намебарам, медонӣ, чанд сол, қариба 8 сол пеш буд, ба ҳамун дига ҳамун одат шидагда, мисол, то ҳамиҷара бисёр вақт мегза, ҳами карете омадагира телефонта набардошти, ба гуфтум ки намеша, гуфтум, хай биё, обратно мумкин бирем ҳамун самолёти хумонда, депортатсия мумкин. Гуфтан, ягон кас депортатсия намешава, ҳама мегзара, просто проверка мешава. Гуфти гапу мегӯям, вақти намефорад, зиқ меши, чӣ меши, камкам ноумедӣ айкун дар ҳами ҳолато, намо ҳолато шидагия ки, мисол, хеле. Дар Россия як рӯзи ҳами конкретное ки, чтобы ки ягон вақт ҳам вспоминать кунӣ бадиша. Бадиша, акун, ака, хай, намха гуфтум, нагум, нагум. Ҳоли мо мегӯем ки ҳаминора нем қамесем, дар хонаашон кор мекунем, меҳнат мекунем, ҳамааш тайёр мешавад ва мея охирон карате меоянд, ки ҳами медонанд, ки ҳамиҷа буд шидагия. Ту дар кор нестӣ. Не, меоянд ба ҳамин ҷои. Под розеткора часпондагӣ ко, ҳамун чангои ҳамунора нигоҳ мекунанд ва мегӯянд, ки шумо да инем қа срок то бегара срок ҳамҷара пони очистка кне. Короче, ба меги майла, ба баҳмеди бега ҳамеш ки соати 1-2 меоям, ба мода соати 3 шав омадам. Проектни. Омадан, ҳо, омадан, ҳамун срок гуфт, ки сроктон бучидагия, бучидагия. Гуфтам, чӣ кардам, буровардамо соати 3 шав, соати 3 шав да. Хозяинтон. Здорово. Здорово. Привет. Кушайте. Приятного аппетита. Спасибо. Кто-то кушает, кто-то спит. На ҳамунҷоан соати 3 шав буровардам. Анамун рӯз квартира чӣ кардем, гуфтем, биё мерем остановка да хом мерем. Хеле бо хай вақто бо тенҷи чӣ буд. Ба гуфтем, не, биё, ба рафтем, як квартира снимать кардем як рӯзаш. Аки ма кусум надодум, вале шав рафтум, саҳар қади буромадам. Лекин ба я ҳамроҳмо гуфт, ки 5000 додум дар ду кас. Як рӯза? Аки рӯзе ки, мисол, мегӯянд ку, хеле ки ҳолате ки дар раҳ монда боша, чӣ монда, инем қашидагия, тамом, дига ягон ҳолатҳои чишидагӣ неста. Хай, ака, шумо да барори кор ва ҳазор раҳмати калом барои интервю. Хай, модам барори кор, начальнитонам омад. Хай, ка ҳеч намега. Чӣ бо ягон чӣ мегуфта? Вай мо мегӯем, вай дер хеле чӣ мея, вай мо бояд бигӯем. Хати вай хеле гап хабара маки бояд чанд рӯз пеш меомад, наёмад, дорем ҳамқа худаш фаҳмидагия. Хай, ба ҳар ҳол, брат. Мегӯям ку, прораб розӣ боша, мо розӣ, чӣ ку, и розӣ, айнак мо розӣ нест. Давай, короче, акаҷон, ҳазор раҳмати калом. Хоб, дар амони Аллоҳ. Хай, шумо да барори кор, ака, чизи барори кортон набуд, мо дам барори кору. Ҳазор раҳмат. Ҳама дига айдим барори кор шидага. Короче, мир вашему дому. Акай Далер был у нас в гостях. Let's go.